буд набуд дар як замон се дӯст зиндагӣ мекарданд. Як кур, як кал ва як лаблес. онҳо ҳар ҷо мерафтанд, як ҷо мерафтанд. ҳар кор мекарданд, як ҷо мекарданд. эй ҷӯраҳо, ҳама моро масхара мекунад. кур чашмонашро мехорад, кал сарашро мехорад, лаблес лабашро мелисад. биёед аҳд кунем, ман дигар сарамро намехорам. кур чашмонашро намехорад ва лаблес лабашро намелисад. ва се дӯст қавл доданд ки дигар одатҳои худро тарк кунанд. аммо ҳаво гарм шуд. сари кал сахт хорид. чашмони кур сахт хориданд. лабҳои лаблес ҳам хориданд. тоқат карда наметавонам. чашмонам месӯзад. ман чӣ кунам? падари ман шикорчӣ буд. ҳар вақте ки сайдро медид, як чашмашро мепӯшид ва тир меандохт, ки ҳеҷ гоҳ хато намекард. чӣ ҳунар? падари ман мирзо буд. дар маҳкама хизмат мекард. саллашро ҳамин тавр мебаст. падари ман чӯпон буд. вақте гӯсфандонаш пароканда мешуданд, ӯ хушхуш мегуфт ва хуштак мезад. одам набояд тарсад. ҳеҷ мушкиле нест ки роҳи осонаш пайдо нашавад. мо аҳдро шикастем, вале зиндагиро осон кардем. ва ҳамин тавр се дӯст аз аҳдашон гузаштанд, аммо роҳи хандаовару осон барои худ пайдо карданд. куку